Сафари навбатии мо ба шаҳри Исфараи вилояти Суғд. Роҳ ба роҳ дидани манзараҳои зебои ин мавзеъ аз дастгоҳи наворбардорӣ лаззати дигар дорад. Баъд аз сафари тӯлонӣ, ғуруби офтоб, дидани шому суҳбатҳои шомгоҳӣ, ҳар шахс мафтуни ин шаҳри афсонавӣ мегардад. Барномаи шоми Исфара дар телевизиони Баҳористон. Нисори якояки шумо бод, мухлисон ва тамошобинони азиз. Айни замон манзури шумост намоиши шоми Исфара аз телевизиони Баҳористон. Итминон дорем, ки барномаи навбатии мо барои шумо писанд меояд ва дар ин барнома мо аз манзараҳои зебо ва шомгоҳи шаҳри Исфара барои шумо қисса хоҳем кард ва итминон дорам, ки барномаи навбатии мо бисёр ҷолиб аст. Ёдрас мешавем, ки мо 3 сол қаблтар аз шаҳри Исфара як барномаи ҷолиб, Гулноза, барои тамошобинон пешниҳод кардем, ки ба тамошобинон писанд омад ва тасмим гирифтем, ки маротибаи дуюм сафар бикунем ба шаҳри Исфараи вилояти Суғд. Итминон дорам, ки ин шоми бофароғат барои шумо низ писанд меояд ва ман мехоҳам аз Гулноза як суоле дошта бошам. Чанд рӯзе ки дар шаҳри Исфара ҳастем ва аз манзараҳои зебо тамошо кардем, дидем, сайругашт кардем, чӣ бештар ба ту писанд омад? Аз ин ҷо маълум мешавад, ки якумин иштирокчии барнома ман ҳастам. Бале. Росташро агар гӯям, тӯли чанд рӯзе ки мо дар ин ҷо қарор доштем, мо зиёд ба ҷойҳои таърихӣ сафар кардем, дар якчанд мавзеъ барномаҳои телевизионӣ сабт кардем. Бисёр хотираҳои хубу ҷолиб барои мо буд, чӣ тавре ки худи шумо ҳам ҳамроҳи мо будед. Ва аз барномаҳое ки мо сабт кардем дар шаҳри Исфара, ман бовар дорам, ки албатта дар рӯзҳои баъдӣ аз телевизиони Баҳористон пешниҳод мешавад ва шумо ҳатман тамошо мекунед. Мо фурсатро зиёд намегирем, сафар мекунем ба манзараҳои ҷолиб ва ба манзараҳое, ки воқеан ҳам шомгоҳ ҳусни шаҳри Исфараро зеб медиҳанд. Фақат бо шабакаи Баҳористон мемонед. Итминон дорам, ки як фароғати хубе бо ҳам хоҳем дошт. Меравем. Моро ҳамроҳ бошед. Рафтем. Салом алейкум. Ассалому алейкум. Номи шумо чи аст? Оминахон. Оминахон, синфи чанд мехонед? Сеа. Сеа. Мо суҳбатро аз назди мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара шурӯъ кардем ва ҳангоми сафар кардан бо Омина вохӯрдем. Омина, ҳоло ҳамроҳи модаратон шумо ба сайру гашт баромадед. Ман дидам, ки шумо ба сайру гашту ба истироҳат машғул ҳастед. Ба шаҳри Душанбе боре сафар кардед? Не. Сафар накардед. Ғайр аз Исфара боз ба куҷо рафтед шумо? Ба Россия. Федератсияи Россия. Боз ба куҷо? Ба Хуҷанд. Оминахон, шумо сайёҳат карданро дӯст медоред? Орзу доред, ки ба куҷо сафар кунед? Ба Душанбе. Ба шаҳри Душанбе. Мо, Гулноза, Оминаро ҳамроҳи худ мебарем ба Душанбе. Меравем Душанбе. Рафтем Душанбе. Монед, ки бо модараш хайрухуш кунад. Душанбе, рост, Душанбе меравем. Барномаи шоми Исфара дар телевизиони Баҳористон. Тамошобинони азиз, ин лаҳза мо омадем ба назди боғи фарҳангию фароғатии Ҷаҳони Нав, ки бисёр як боғи зебо аст ва дар ин ҷо мебинем, ки ҳаво камакак сард аст, лекин нигоҳ накарда ба вазъи ҳаво сокинон, ҷавонон бисёртар ба сайругашт машғул ҳастанд. Хуб, биёед бо ҳам меравем ва аз дохили ин боғ дидан менамоем. Итминон дорам, ки бо сокинони фаъол ҳамсӯҳбат мешавем ва суҳбатҳои ҷолиби моро шумо аз дохили ҳамин боғ мунтазир бошед. Рафтем. Гулноза, вақте ки ба дохили боғ ворид шудем, агар шумо аҳамият дода бошед, аттраксионҳои зиёд, таҷҳизотҳои зиёди барои бозии кӯдакон дар ин ҷо насб шудааст ва кӯдакон, наврасон ба шодию фараҳ машғул ҳастанд. Аҳамият додед? Бале, сокинон низ бошанд, ба сардии ҳаво нигоҳ накарда ба сайру сайёҳат баромаданд. Биёед аз наздик бо якояки онҳо ҳамсӯҳбат мешавем. Мо бовар надоштем, ки дар ин вақт албатта шумораи зиёди сокинонро дар боғ мушоҳида мекунем, вале имрӯз намедонам, бениҳоят шумораи сокинон зиёд аст ва кӯшиш мекунем, ки бо онҳо суҳбатҳои ҷолибу хубу хуши хотирмон дошта бошем. Бо мо бошед. Дӯстони азиз, ин лаҳза мо дар дохили боғ ҳастем. Шумораи зиёди аз сокинон дар иҳотаи мо ҳастанд. Салом. Номи шумо? Саида. Саида, чӣ тавре ки мо дидем, шумо ба сайру гашти боғ баромадед. Бо ҳамроҳи кӣ? Бо ҳамсинфонам ҳастам, омӯзгоронам. Ман аз синфи мактаби таҳсилоти умумии мактаби 10 ҳастам. Дар синфи 11 мехонам. Хеле хушҳолам, ки бо шумо вохӯрдам. Номи ин Соида аст. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Шумо синфи чанд мехонед? 11. 11? Шумо чӣ? Саида. Синфи 10? Синфи 11. 11. Ҳамсинф ҳастед шумо? Не, мо дигар мактаб. Якдигарро мешиносед? Не. Мо мактаби 10 мехонам. Мактаби 10 мехонед. Кадом фанҳоро зиёд дӯст медоред? Алгебра, биология, химия. Алгебра, биология? Химия. Химия беҳтарин. Алгебра, биология. Биёед савол ҷавоб мекунем. 9 кара 9. 81. 8 кара 7. 6 кара 5. 3. 4 кара 3. 3 кара 2. 6. 9 кара 7. 72. Як қарсак мезанем. Барномаи шоми Исфара дар телевизиони Баҳористон. Тамошобинони азиз, мо дар дохили яке аз аттраксионҳо ҳастем. Ҳоли бояд ҳаракат бикунад. Ба ду гурӯҳ тақсим шудем. Биёед аввал фурсатро ба Гулноза медиҳем, ҳамроҳи мусоҳибаш ҳамсӯҳбат шавад ва баъдан мо суҳбат мекунем. Марҳамат, Гулноза. Ташаккури зиёд. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Худро ба пуррагӣ ба тамошобинони телевизиони Баҳористон муаррифӣ мекардед? Ман Муҳиддинова Маҳдия, аз шаҳри Исфара ҳастам ва мухлиси ашаддии барномаҳои Баҳористон. Шумо ба Исфараи мо ташриф овардед ва мо хеле хушҳол ҳастем. Шуморо боз интизорем. Ташаккури зиёд барои тамоми суханҳои самимӣ. Хуб, мегуфтед, ки дар синфи чандум таҳсил мекунед? Ман дар синфи 11, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31. Ба кадом донишгоҳ дохил шудан мехоҳед? Баъд аз хатми мактаб дар нақша дорам ба донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Бобоҷон Ғафуров, ихтисосам шарқшиносӣ. Бениҳоят хуб, мо ба шумо муваффақият хоҳонем. Ташаккури зиёд, ба шумо фароғати хуш. Шумо синфи чанд мехонед? Синфи 10. Дар хона кадом корҳои хонаро шумо анҷом медиҳед? Хӯрок пухтан, ба модарам ёрӣ додан. Кадом хӯрокҳоро омода мекунед? Ош ва вақте ки ҳамон кадом хӯроке ки модарам мегӯяд, баъд омода мекунам. Бале, ошро омода карда метавонед? Бале. Биёед шурӯъ мекунем. Аввал чира меандозем, баъд кадом маҳсулотро илова мекунем? Дӯзандагиро метавонед? Ҳа, камтар. Аз кӣ омӯхтед шумо дӯзандагиро? Аз модарам. Аз модаратон. Бисёртар чӣ медӯзед? Бисёртар ҳамон чизе ки ё курпача, курпача. Амин телефонро шумо бисёртар бо кадом мақсад истифода мекунед? Бо мақсади дарс ва бо мақсади вақте ки дар ба ягон ҷо равам, модарам телефон мекунанд барои огоҳ буданашон ман дар куҷо. Шумо аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мебаред? Не. Истифода намебаред? Не, акам ҷамъ мекунам. Саломат бошед. Ҳатман вақте ки шумо ба ҳамин гуна таҷҳизотҳо мешинед, бояд бехатари худро таъмин кунед. Барои мисол, ин ҳамин гуна аст, бояд мо ин буд як фаҳмондадиҳӣ аз ҷониби Наврӯзи Файзалӣ бари шумо. Ташаккур, дӯстони азиз, мо суҳбатро идома медиҳем, бо дигар нафарон барои шумо барор мехоҳем. Саломат бошед. Хуб, тамошобинони азиз, чанд лаҳзаи пеш худатон шоҳид гардед, ки Наврӯз нав ба ҳамаи мо шумо фаҳмонда истода буд, ки чӣ тавр мо бояд дар ана ҳамин гуна нишинем, вале худаш дармонд. Ҳа, Наврӯзи Файзалӣ, ба шумо чӣ шуд? Кушода намешавад. Сабаби он ки дар ин боғ шумораи зиёде аз нафарон барои тамошо омаданд, мо ба ду гурӯҳ тақсим шудем. Салому алайкум. Салому алайкум. Номи шумо чи аст? Имомиддин. Имомиддин, саломат бошед. Синф чанд мехонед? Синфи нуҳум. Ба чӣ шавқ доред, ба чӣ завқ доред шумо бисёртар? Ба ошпазӣ. Ошпазӣ. Беҳтарин. Ягон бор ош пухтед? Бале. Дар мактаб ош пухтам, ҷои якумро ишғол кардам дар мактаб. Беҳтарин. Ба варзиш ҳам машғул мешавед? Бар варзиш ҳам машғул мешавам. Медалҳоро дорам, хай. Медалҳоро мегирем. Аз кадом намуди варзиш? Гӯштини тарзи озод. Беҳтарин. Дар ягон мусобиқа иштирок кардед? Бале. Кадом мусобиқа? Ҷумҳуриявӣ. Ҷои чандум гирифтед? Дуюм ҷо. Дуюм ҷо? Рақибатон аз куҷо буд? Рақиб аз шаҳри Душанбе. Саломат бошед. Боз дар кадом мусобиқа бояд иштирок кунед шумо? Дар дигар мусобиқаҳо иштирок мекунем. Дар бораи ошпазӣ гуфтед, ошро чӣ гуна омода мекунанд? Барои болаззат шудани ош мо бояд чӣ гуна омода кунем онро? Мо дар ҳамин шаҳри Исфара ҳамин дар даруни бозор ошхона дорем. Барои ҳамин мо ош мепазем. Хай, падару модари ман ошпаз мебошанд. Дар ҳамон ҷо кор мекунам. Бо ҳамроҳи падару модарам ёрӣ дода ба онҳо ош мепухта медиҳам. Саломат бошед. Барои шумо барори комёбӣ, муваффақ бошед. Ташаккур. Барори кор. Барномаи шоми Исфара дар телевизиони Баҳористон. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Синф чанд мехонед? 11. 11. Беҳтарин. Гулноза, шумо сири дили ҷавондухтаронро шумо хубтар медонед, ҳамроҳашон суҳбат кунед. Дуруст қайд кардед. Хуб, ассалом, номи ман Гулноза, номи шумо? Ва алайкум ассалом, ман Шуҷоат. Бениҳоят хуб, Шуҷоатҷон, мегуфтед ки шумо дар синфи чандум ва дар кадом муассиса таҳсил мекунед? Ман дар синфи 11 дар муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ номери 31 таҳсил мекунам. Яъне имсол шумо хатмкунанда ҳастед. Пас аз хатми мактаб ба кадом донишгоҳ дохил шудан мехоҳед? Насиб бошад, ба донишгоҳи Хуҷанд. Зиёд ба тамошо меравед? На он қадар. Хуб, имрӯз мегуфтед бо ҳамроҳи кӣ ба сайру гашт баромадед? Бо ҳамроҳии дугонаҳоям имрӯз ман ба сайру гашт баромадам. Сайру гашти боғ ба шумо писанд омад? Бале. Ташаккури зиёд, ба шумо фароғати хушро хоҳонем. Ташаккур. Чаро махсус ҳамин рӯз барои тамошо омадед? Барои он ки ба мо гуфтанд, ки дар боғ консерт мешавад. Барои консерт омадедан шумо? Бале. Дигар рӯзҳо намебиед? Не, меоям. Дар як ҳафта чанд маротиба ба боғ барои тамошо меоед? Як ё ду маротиба. Як ё ду маротиба? Бале. Бале. Баъд аз тамошо худро чӣ гуна ҳис мекунед, чӣ гуна тасаввур мекунед? Тасаввуроти хеле аҷиб. Яъне ҳолати рӯҳиву равонии худатон хуб мешавад? Бале. Мондагӣ рафт мегардад, ҳамин не? Саломат бошед. Баъд аз чанд соати таҳсил истироҳат хуб аст. Саломат бошед. Ташаккур. Бори дигар ёдовар мешавем, ки ин барномаи шоми Исфара аст аз телевизиони Баҳористон. Манзури шумо моро ҳамроҳ бошед. Мо суҳбатро идома медиҳем бо дигар сокинон, аммо баъд аз як лавҳаи ҷолиб. Идома дорад барномаи шомгоҳии шоми Исфара ва мо айни замон суҳбат дорем бо яке аз сокинони дигар. Ва фикр мекунам ки куҷое фаъолият мекунанд, барои ин ки маълум аст. Салом алейкум. Хуш омадед ба шаҳри Исфараи бостон. Салому дуруд нисоратон бо тамошобинони азизу арҷманд. Шуморо ба шаҳри Исфараи бештосо, ки бо оши палови Исфара дар ҳама минтақаи Тоҷикистон маъмулу машҳур аст, даъват менамоем. Шумо ягон ҷо фаъолият мекунед? Албатта, ман хуб мебинам, ки суҳбатро бемаънӣ идома дода истоданд. Донишгоҳи технологияи Тоҷикистон дар шаҳри Исфара ҳамчун рӯзноманигор фаъолият дорам. Баъдан дар ҳамин ташкилоти ҷамъияти Ормони дилҳо, ки ҳамеша дастгири қишри осебпазири ҷомеа аст, дар он ҷо низ фаъолият дорам. Шумо ҳамчун рӯзноманигор ҳам фаъолият мекунед? Албатта, аммо касбам дигар. Ман дар Москав 6 сол дар донишгоҳи Баумана, Московский государственный технический университет 6 сол? 6 сол таҳсил кардам, аммо аз сабаби он ки ҳамин навиштану гуфтан ба ман маъқул аст, ҳамин соҳаро интихоб кардам. Ягон ҷо журналистика хондагӣ не. Ба ҳар ҳол, ини баландгӯяк аз шумо, мо меҳмони шумо ҳастем. Марҳамат, суҳбат кунед. Аз ҳама ҳамин мана Исфара ба омадед, ҳамин Исфарая аз ҳама чиш ба шумо писанд омад? Аввало, ассалому алайкум, тамошобинони азизи шабакаи Баҳористон. Воқеан вақте ба Исфара омадем, манзараҳои зебо, шомгоҳон ба ҳамин боғи ҷаҳони нав вақте омадем, чароғонкунии ҳамин боғ бисёртар барои ман лаззат бахшид ва ба ман писанд омад. Зинда саломат бошед. Оши палови ҳақиқии Исфараро тановул кардед ё не? Оши палови ҳақиқии Исфараро бале, бисёр болаззат, бомазза. Арзи сипос барои меҳмоннавозии мардуми шаҳри Исфара. Мардуми Исфара зиёд мардуми меҳмоннавоз ҳастанд, худи мо шоҳид гардем. Ташаккури зиёд барои меҳмоннавозии хуб. Ман як чиз нафаҳмидам, мумкин аст ҳамин тоқии шумо ин тоқи милли Исфара? Тоқи ин Самарқанд аст, тоқи тоҷикон, аммо тоқи Исфара нест. Самарқанда? Аз они Самарқанд, аз оне ки миллӣ аст, ҳама шумо тақдим кардам. Не, не, аввал бинем кам. Саломат бошед, ташаккур барои шумо. Як суҳбати бисёр ҷолиб доштем бо бародари азиз. Барои шумо рӯи сафед, барои кор муваффақият. Зинда бошед, ташаккур барои шумо. Ассалом. Иштирокчии хурдакаки навбатии мо Абдувализода Шукрона. Шукрона. Номи шумо чи аст? Саблина. Ой, Саблина, шумо чанд сола ҳастед? Чанд сола? Май ба 5 сола мешавам. Аҳ, май ба 5 сола мешавед шумо? Беҳтарин. Ягон шеър медонед? Боз шеър медонед? Давомашро баъд мегӯяд, ҳамин не? Кадом туҳфая дӯст медоред? Шириниро дӯст медоред? Саломат бошед. Шумо синфи чанд мехонед? 2. Синфи 2. Хоҳаратон аст? Ба сайругашт ҳамроҳи кӣ омадед ба боғ? Ба бувам. Ҳамроҳи модаратон? Не. Бибиятон? Бибим, ҳа. Бале, беҳтарин. Гап байни худамон, бибиятон ба шумо кадом туҳфаҳоро бисёртар мебиёрад? Мишка. Боз чӣ? Модаратон чӣ, модаратон? Модарам шоколад мебарам, қанд мебарам, печенье мебарам. Биё барои модар як шеър хонем. Модар, эй модари ҷон, эй хуштар аз ҷон, дар рӯзи идат шеъри маро хон. Идат муборак, идат муборак. Шукронаҷон, шумо гуфтед дар синфи дуюм мехонед, ҳамин тавр не? Ҳа. Шумо дар мактаб дугона доред? Да, ҳа. Чандта дугона доред? Росташро гӯед. Ояхон, Нисо. Аз ҳар сеи ҳамин дугонаҳое ки шумо номҳояшро номбар кардед, кадомашро зиёди зиёд дӯст медоред? Нисо. Нисо, бениҳоят хуб. Барои чӣ? Барои чӣ Нисо? Нисо ман ба ҳама чиз мебиёрад. Чӣ мебиёрад? Мисол чӣ мебиёрад? Қанд, шоколад. Боз чӣ? Боз чӣ? Ан мехоҳ. Ан мехоҳ. Барои чӣ дигароша кам дӯст медоред шумо? Ваҳо ганда. Ганда? Чӣ хел ганда кани? Вай вай моя вай гандагӣ мекунад дига китоб. Чӣ гандагӣ мекунад? Кани ой сак дар гӯшам гӯ кани. Хабарҳои нав. Вай мана гуфтагӣ буд ки Шукрона ҷинӣ. Лекин ҷанг накунед шумо. Шумо боз равед ҳамроҳашон суҳбат кунед, хуб? Дарс сар кунед, ҳамроҳашон дугонагӣ кунед. Дарсотонро нағз хонед, ба падару модар хизмат кунед, кори хонаро кунед. Хуб, кори хонаро мекунед? Кадом корро мекунед? Меровам, дастархон меандозам, пиёлаҳо мешӯям. Мешӯед? Чӣ хел мешӯед пиёларо? Мешӯям. Бо чӣ? Бо губка. Ташаккур барои шумо. Барномаи шоми Исфара дар телевизиони Баҳористон. Тамошобинони азиз, ин ҷо барномаи навбатии мо ба анҷом мерасад. Умедворем аз тамошои барномаи мо ба худ баҳрае гирифтед. Агар чунин аст, пас аз ин мо хеле хушҳолем. Ҳамтар не, Наврӯз? Бале, ман фикр мекунам, ки суҳбатҳо, лавҳаҳо ва он чизе ки аз ин боғ ва аз умуман аз шаҳри Исфара баротон пешниҳод кардем, ҷолиби диққат буд ва бовар дорам, ки каме ҳам бошад фароғат шуморо таъмин намудем. Ва агар ин дуруст аст, пас мо низ шод ҳастем ва кӯшиш мекунем, ки минбаъд ба шаҳру ноҳияҳои дигари Тоҷикистони азизамон сафар бикунем ва ҳамин гуна барномаҳои ҷолибу диданиро баҳри шумо омода намоем. Ин ҷо мо мерасем ба қисмати анҷоми барномаи навбатиамон. То барномаи навбатӣ тансиҳат ва хонаобод бошед. Хайр, дӯстони азиз. Барномаи шоми Исфара дар телевизиони Баҳористон.